Аз қадам задан ба сӯи масҷид. Барои чӣ аз ин маҳрум шудем? Медонед барои чӣ ҳастак? Иллаташ гуноҳ аст, гуноҳи зиёд. Зулм зиёд шуд, ҳаққи мардум хӯрдан зиёд шуд, зино зиёд шуд, рибо, процентхӯрӣ, судхӯрӣ зиёд шуд, оқи падару модар зиёд шуд, риё зиёд шуд, фиребу макр зиёд шуд. Ҳамаи ҳамино сабаб шуданд, ки Аллоҳ моро имрӯз аз ин масоҷидаш, аз дарҳои раҳматаш, аз хонаи худаш маҳрум кард. Чаро? Чаро дари масҷидҳо баста шуд? Намози рӯзи ҷумъа дар давлатест, ки зиёда аз 85% ғайри мусалмон аст. Дар қиёс бо дигар давлатҳои дунё, мувофиқи омор аз 5 то 7% гирифторони COVID-19 фавтидаанд. Аммо қонуни ин давлат адои намози ҷумъаро дар аксарияти масҷидҳо манъ намекунанд. Дар масҷидҳо рӯзи ҷумъа 3 маротиба намозро мегузоранд, яъне 50 нафарӣ 150 нафар намозро дар як масҷид мегузаронанд. Бародаре аз Олмон ба ман занг зад, гуфт, ки падарам пеш аз ин касалиҳо дар Тоҷикистон ягон намозро дар хона намехонд ва рӯзҳои аввал бисёр ғамгин буд аз нарафтан ба масҷид. Аммо рӯз аз рӯз одат кардаанд, яъне имрӯз ҳатто дил аз он дард намекунад, виҷдон азоб намедиҳад аз он ки намозро дар масҷид намехонанд. Ҳол он ки Расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтаанд: касе ки аввали рӯз ё аввали шаб ба сӯи масҷид равад, ҳар субҳ ва ҳар шом ки меравад, Аллоҳ барояш дар биҳишт меҳмонсарое омода месозад. Андеша кунем, як бор андеша кунем, оё Аллоҳ ба намози мо ниёз дорад? Афсӯс, ки аз нодонон шудем. Рӯзе насиҳати бародари ҳамзабонро дар Фейсбук гӯш кардам. Бо эҳсос дар ин маврид суҳбат дошт. Чаро мо намеандешем, ки дари хонаи Аллоҳ бароямон баста шуд? На аз ҷониби касеву на аз ҷониби чизе, балки Аллоҳ намехоҳад ин гуна намозгузории моро. Расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҷое мефармоянд: агар одамон ба намоз дер оянд, сустӣ варзанд, пас дар охир Аллоҳ онҳоро аз пасмондагон мегардонад. Дар сураи Нисо ояти 142 чунин омадааст: мунофиқон Аллоҳро фиреб додан мехоҳанд ва ҳол он ки Аллоҳ онҳоро муносиби фиребу макрашон ҷазо медиҳад ва чун ба намоз бархезанд, бо сустӣ бархезанд ва барои худнамоӣ намоз кунанд ва дар намоз ҷуз андаке Аллоҳро ёд накунанд. Дар сураи Ҷумъа ояти 9: эй касоне ки имон овардаед, чун азони намози рӯзи ҷумъа гуфта шавад, ба намоз бишитобед ва хариду фурӯшро тарк кунед. Агар доно бошед, ин кор бароятон беҳтар аст. Ғайр аз ин, онҳое ки меандешанд, ки бе хондани намоз ҳам ҷаннат интизорашон, суханони Аллоҳро мерасонам. Дар сураи Мудассир ояти 42 чунин омадааст, ки чӣ чизҳое шуморо ба ҷаҳаннам овард, яъне ба дӯзах овард? Мегӯянд: мо аз намозгузорон набудем. Ва дар ниҳоят сураи Мунофиқон ояти 9-ро мерасонам. Эй касоне ки имон овардаед, амволу авлодатон шуморо аз зикри Аллоҳ ба худ машғул надорад, ки ҳар ки чунин кунад зиёнкор аст. Ва дар ояти 11 ин сура чунин омадааст: чун касе аҷалаш фаро расад, Аллоҳ марги ӯро ба таъхир, яъне дертар намеафканад ва Аллоҳ ба корҳое ки мекунед огоҳ аст. Акнун биандешем, Дари масҷидҳоро кӣ маҳкам кард? Оё ба ҷуз Аллоҳ касе метавонист ин корро кунад? Мову шумо не, балки Аллоҳ намехоҳад намози мисли мову шуморо. Марг фаро мерасад, аммо имкони талаби бахшиш аз Аллоҳ дар хонаи Аллоҳ афсӯс ки намерасад.